Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ курси имрӯза дар рӯи экран. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экрани телефон мебинед, дар ин рақамҳо танҳо дар Viber, WhatsApp мошинҳои фурӯшиятонро равон кунед. Касе дар канали мо меҳмонай, обуна шавед. Подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. Дар канали мо ҳаррӯза видеонавор аст. обуна шавед ки то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар шавед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Беҳтарин мошинои бародаро чӣ хел мошино дар корай дар комментария бинависен. Мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегзарем ба як мошини фурӯшии Nexi Daewoo соли бароиши 1995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақш боша 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. соҳиб мошин мегӯяд 4 баллонаш навай, электропакеташ кор мекуна. Мошин карочи сасяниш нағзай. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини албати Opel Astra F дар кузуфи универсал. соли бароришаш 1998, объем мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. нарх бошад 36000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 259000 рубл. моторш инжекторай, электропакет, кондитсионер, аккумуляторш навай. мошин ягон камбудӣ надорад. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона, занг занед, вариантатона пешкаш кунед. мегзарем ба мошини албати Opel Astra G соли бароишаш 2000, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 33000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 237000 рубл. соҳиб мошин мега кондитсионер кор мекунад, 2 электропакет, мултирул, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига мондаед. марҳамат, номерош дар рӯи экрани телефона, занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини албати Lada Priora соли бароишаш 2008, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 21000 рубл. документош солонаи хадавои 100%, задагӣ пусидагӣ надорад. харидори конкрет набошад, бо савдо ҳам мешавад. мегзарем ба мошини албати Vaz 2101 соли бароишаш 1980, объем мотор 1.8, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 15000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 108000 рубл. соҳиб мошин мега мошинаи Москва омадагиай, моторш нива, салонаш кожа, ҳамаш Москвада кардагиай, сентр замок, электропакет, задни камера, 4 баллон нав. хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон харидори конкрет набошад, бо савдо мешавад. мегзарем ба мошини албати Vaz 2103 соли бароришаш 1976, объем мотор 0.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. нархш бошад 7000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 50000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини албати Vaz 2106 соли бароишаш 2000, объем мотор 1.5, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 19000 сомон, ба курси имрӯза гардонем 136000 рубл. 4 баллон нав, 2 электропакет, монитор, самбуфер, сиденёш ай Mercedes, ҳуҷҷатош ва тонировкаш то сентябри соли 2020. номерош дар рӯи экрани телефона, занг занед, вариантатона пешкаш кунед.
мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2107 соли бароишаш 2003 объём мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 21 000 сомон ба курси 11 гардонем 151 000 рубл танировка ҳуҷҷатҳош даҳмоҳа баллонош акклиматораш нав мотор коробка хадаҳо ягон камбудӣ надорад сентрзамок магнитофон калонкош зурай номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед савдо кунед. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2109 соли бароишаш 2003 объём мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 8000 сомон ба курси имза гардонем 57 000 рубл соҳиб мошин мегӯяд хадаҳои 100% мотор 100% ягон камбудӣ надорад ҳуҷҷати солона надорад тамом номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед маълумоти бештара дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2110 соли бароишаш 2007 объём мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат нархш бошад 18000 сомон ба курси 11 гардонем 121000 рубл мошин тозаи 4 баллонаш навай рул гидравлик губкават кардагиай салонаш тозаи мошин учёт баровардагиай номерош транзитай карочи занг бизанед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2112 соли бароишаш 2003 объём мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 15000 сомон ба курси 11 гардонем 108000 рубл моторш созай хадаҳои 100% документош 8 моҳи дига мондай харидори конкретни фақат занг бизанад номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед маълумоти бештара дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2114 соли бароишаш 2006 объём мотор 1.6 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 27000 сомон ба курси 11 гардонем 194000 рубл соҳиб мошин мегӯяд 7 моҳ документ дора 7 моҳ дига танировка губкават кардагиай фақат мешини ҳай мекунӣ номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 2115 соли бароишаш 2003 объём мотор 1.5 сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 14000 сомон ба курси 11 гардонем 100000 рубл соҳиб мошин мегӯяд документош 100%ай харидори конкрет бошад қатъи номерошам медодад будай номерош дар рӯи экрани телефонай занг занед маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мегзарем ба мошини навбатии ВАЗ 21099 соли бароишаш 2004 объём мотор 1.6 сӯзишвориш бензин ва газ коробка передачаш механикай мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархш бошад 17000 сомон ба курси 11 гардонем 122000 рубл соҳиб мошин мегӯяд мошин алиш мешавад ба 07 010 ёки 012 қатъи нормални мошин бошад алиш мешавад номерош дар рӯи экрани телефонай занг бизанед вариантотона пешкаш кунед.